Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хеле ки мебинен саҳар кати саҳар нехай соат 11 шудестай ва ай саҳар бузай ки ман барвақт хестам ва кору бор кардам. Саҳар ширфурӯшак клубника оварда буд, ман заказ карда будам, овардан ва ман инҷа ним сатилчаша тоза кардам. Оно ним я сатилчаш камтар безе бидай гӯем ҳам вай майдачаш бисёр ха инаш соус бинен камтар калон-калонан. Бо я сатилчаи дига ҳастад ман холодильникда мондагиам шуна ки то ки безеб нашавад то тоза кардана. Диломам хеле танг шуд ки ним сатилчаша тоза кардам, беҳад дилам танг шуда. ҳам мумкин ки майда бисёр дошт барои ҳамин хотир инош бо камтар хеле гуфтам боли менитаран. ҳозир тез ҳамаша тоза мекунаму меандозам. хай намедам дар назарам оха свежи натофтесан ё ки ам хеле свежи бошан ам хеле ман гӯем хай асосан ки варенӣ мекунам. Шакар саҳар кати рафта шакар гирифтаму кришкаю банка овардаму банка маҳкам кунака низ ҳамаша ай хонаи очамшон рафта овардам ва бо чӣ хеле ки дина гуфта будам духтур медиром духтур диромада будам саҳари барои чӣ гӯянд ман духтури вай диромадам лор барои он ки чанд вақт буд ки ҳамаи гӯшҳо якташ ҳардаш не танҳо якташ тез маҳкам мешудак ва ман вай бо кам дард пайдо кардак. баъд ман гуфтам ки як бор равам. бисёриҳо мегуфтанд ки вай чиркин бошад агар ҳамин хел мешавад. Не, ман рафтам гуфтанд ки гӯшотон умуман чиркин нестай, фақат ки давленитон пастай, давленитон беҳад пастан гуфтанд. барои ҳамин хотир гӯшои шумо ман аҳамият медодам ки саҳарӣ мехезам ҳам хеле гӯшом тез маҳкам мешавад. баъд ки саҳар кати ишками гӯшна давлени беҳад паст барои ҳамин хотир ҳам хел мешавад гуфта як дашта камтар дору чаконду ва пахта карда мондагӣ аст. гуфт ки то бегоҳи рӯза ҳам хел ин бояд истад ва тамом комфортни маслача кунен гуфтан тамом ва давленитона баланд кунен гуфтеса. намедонам ман вай давление чӣ хел баланд кунам. ҳам қам мехӯрамам все равно бо ҳама хел паст ҳастай. ман гӯем ҳама вақт ман паст ҳастай, хун баланд бошад давлениям хел паст ҳастай. анам хел дӯстони азиз ҳозир ман тез иноя ҷудо мекунам, тоза мекунам шуна шакар меандозам мемонам ҳамин ваяш кати тағорачаш кати мемонам барои он ки дига ҳечи надорам. дӯстони азиз ман танҳо як сатилчаи дигаша кардам. ай худо ба шукр, лекин ба зур ман тоза кардистам ҳаминоя маҷбур. ва инҷа 2 кило шакар гирифтам, ҳозир шакар мечӯшемша. манам 2 кило шакара андохтамша ва ҳозир бо як сатилчаи дигара тоза мекунаму ва бо 2 килои дигар шакари мондагиша низ мерезем. сиёвуш я бор бинам шакани лабданачабден чӣ хӯрдасти? Ман ин хӯрдам. Чеве? Киха. Дору ҳаён вай? Не, дару. Чеве? Дару. Дору ҳай вай? Че? Дору. ина клубника не олуча мегӯд. ҳама чи олуча мегӯд ин. сиёвуш? Манас. хезам вай мондагишам тоза кунам ба тамом. барам хел сарам дард кардистам ки саҳари духтур гуфт давлени беҳад паст. ҳам хеле ҳис кардистам ки чӣ хел давлени ман паст ва хеле ҳамин ҷомда хоб равам. дӯстони азиз ман наконец-то шудам. ҳамаша тоза карда ва мондам инда гирифтам барои он ки ин камтар ҷамъ кард ва асади баъд калон ва мондам ҳамин болои плита пур шуд. инҷа каме хӯрок мондагӣ ҳастам барои сиёвуш. ҳозир обед мекунем ва то ва ин ҷӯшида наша як бор меҷӯшонамша. ҷӯшида шавад агар мемонам хунук шава бо бегоҳ баъд вай мекунам. бо як бор дига меҷӯшонам ва мегирам маҳкамш мекунам. ҳозир каме хамир кунам барои он ки нон нестай. хамир карда монам истад. дӯстони азиз ман духовка да банкҳоя мондам то ки стерилизоват шаванд ва инҷа да варени мо намехел шуд. бо як бор дига мондам шаҳо ки то ки ҳозир пазад ман гӯем як бор дига ҷӯшад ва баъд вай гирифта тез маҳкам мекунам шуна
Нилуфара хайра дадаш овардан. Манам рафтаму ва шавҳарам вай кардам. Зан ки мебарам то пеш садика тамом не ки бо бурдан бо вай кардан. Дилшон нашуд бо гирифта овардан. Барои ки ман хамир доштам, варени доштам. Манҷа вай кулчача кардам шона ки то ки да лист ба ҳазур ғунҷад. Барои он ки нони калон кунам якташ меғунҷад. Тамом а кулчачада 5-6 ҷо мешад листа. Ана мехел вай кунам. Кор бисёр коро ва имрӯз варени катию клубника тозакунӣ кати умуман кори хоная накардем. Азиз манами ошхона манами аҳволда анами қаш зиёдӣ кардак ва мана 6 банка шудак ровна ва рости гап вай шудай камтар ба фикри ман суюқ шудаги ҳастанд аз сабабе ки ман як бор вай кардам. Як борам хел об наандохтам мондум шона рафтам хона гашта биём ки бинам ки кам метагаш гирифта ва баъд вай кардамша гирифта вай каср карда чапа кардамша мана анам хеле шудаги ҳастанд ва як пиёла об андохтамша тамом ба фикри ман шарт нест об андохтану хубтараш ки пастака кардам мониша то ки начаспад. Анам хел намедонам мумкин ки хунук шавад ғафстар мешавад ё ки ман гӯем нормални астай нависен кани ман барои ки якум бор кардастам варени ай клубника умуман гӯем варени ай клубника якум бор кардастам барои ҳамин бо нависен рангаш ба фикрам камтар талхтар шудаги астай барои он ки ман ҷӯшондам шуна ки то ки ами ғафсак шавад гуфта лекин ҳам хел шуда. Достони азиз ҳам хел монда шудаги ҳастам ки ба зур каб задастам ва манҷида ноноя кулчаҳоя пухтастам хона ҳам хел гарм ки намедонам ҳамин рӯз чӣ хел рӯз буд ки давлени ё ки паст бошад ё ки чӣ ки ба зур гаштастам ҳам хел ранг чӣ хеле ки одам гаранг ҳастай ки хелаш ки шаби хоба шуда гаштаста ман ҳамин рӯз ҳаме хел аҳволда леки ҳазор ширинӣ низ хӯрдам бо всё равно нашуд. Дӯстони азиз ман кулчаҳоя низ пухтам ҳамаша не ҳоли бо тафтонда ҳаста як листи дига инаша кӯдако хӯрдан ва ман ҳама қашудак хела хурсанд шудам ман ки бисёр тарак шуд барои он ки бо анча мебарад ва ҳамаша холодильникда мемонам ки шутоби безеб нашавад лекин ҳозир ҳама хел мегӯям ман бо мебинӣ ки уже 2-3 рӯзда ҳамаш тамом мешавад лекин мо ҳозир ҳаракат кардастем ки хай ман нон намехӯрам уқа умуман ман ҳаракат мекунам ки вообще нон нахӯрам лекин хай бо намешавад хӯрокҳое ҳастанд ки одам мехоҳад ки нон хӯрад лекин ман ҳаракат мекунам ки кам хӯрам нон ва барои ҳамин ноно хела бурдестанд намедонам чанд шудам кулчаш ба фикри ман нағза ки яташа мегири вай мекунӣ мағзи нон намешад ту вай намешад ҳам аз сабабе ки листои ман хеле дароза кан якта нон дута нон маладес дута нони майдача мебарад ва хела ҷошам мана Нилуфар гул сохта лега кати дута нони майдача меғинҷад тамом агар ки хе кулча кунама 5 кулча меғинҷад да тафто ва лист ҳозир хезим аки ҷамъгир кунам ҳама ҷои порядка кунам баъд тамом то ки пагоҳда ҳама кора тайёр кунам барои он ки пагоҳ кор бо бисёр ҳаста ҳаракат мекунам ки барвақтарак диромада хоравам барои ки хеле ки гуфтам пага кор бисёр бо. Дӯстони азиз ман ҳама қашудан ҳама нонои мо ва мани майдачаша бинен ино парак назадам якта кулча буд нағинҷидак баъд вай кардам гирифтам аймон дута кардам шаям хали майдача кардам барои кӯдако хай мехӯранд шона беҳад кулчаҳо бамазза омадаги ҳастанд чандташа аллакай кӯдако хӯрданд ва рости гап додум шона ки то ки ишкам сери хӯранд барои ки нони гарм ҳама нағз мебинанд ва ман низами кӯдакоям мегӯм ки чанд ки хоҳанд хӯранд. Ана мехел дӯстони азиз ва намедонам ки чанд рӯз бо мебарад нон ва бо мехоҳам ҳатман барои очамшон пага низ мебарам ки то ки ва ё низ хӯранд намедонам нон дошта бошанд ки ё надошта бошанд умуман дошта бошандам гирифта мебарам ки то ки ва ё чашам
мани бача чикор кардӣ ту? Эй вой худои ман. Ҳа? Шиштита ми мошинчита? Ҳама ҷоро тар кардӣ? Ҳамаро тар кардӣ? Як рӯз яке аз тамошобинон ҳастанд ки апои Нилуфар шумо соскаву бутулкадаю вай кӯдак бутулка хӯрдана вай накунен ҷудо куненша. дӯстони азиз, бутулка кати умуман сиёвуш фарқаш нест. бутулка ти мехӯра, пиёлаам ти мехӯра. вай нестай ки то ки ҳамин фақат ҳамин бутулка бошад тамом бе бутулка намехӯра. не нипроливайка ҳам дорад мехӯранд, бутулка ҳам дорад мехӯранд ва пиёла катиам мехӯранд. вай бутулкаш якта бутулка вай янгам додан вай калон буд. вай соска ба чашм омайда соскаш вай шикоф шуда буд безеб. ва баъд ман гуфтам ки ман да тиен барои он ки ман бутулкаи калон надоштам сиёвушда субҳона да шир доданда барои ҳамин хотир баъд вай гирифтум. ҳамин кае ки каша пазум мехӯрад сиёвуш. ихел да гӯем ва ягон вақт бутулкаҳоша наёбам ба ҳавайда мерезу метимша оба. соска сиёвуш каён вақте ки масалан хоб хоҳад мемонад. аз ҳадди бад ихел вай нестай ки штоби шабу рӯз соска кати гардад ҳама ҷода соска кати бошад. не бе соска ҳам хобуш мебарад. хеяк сиёвуш берун имрӯз шамолаки хушрӯ, ҳавои тоза. вай ҳамҷо шиштамам хел хобам зер кардае. хезам ягон видео ба охир расонаму ва хезам дром хоравам. хай ба фикрам дига ягон кори дига нестай. ва якбора комментарияҳоя ман хондам ва комментарияҳода чӣ хел гум намедонам чӣ хел ман мефаҳмонда бошам ки одамо дига хел мефаҳманд. ман ихел мегӯм комментарияда яхел одамое ҳастанд ки ман дига хел мефаҳмам. ва бо комментарияда нависиданд ки шумо мегӯед ки комментария нависену не ки бо мешинед обсуждат мекунед. комментария масалан фикрои худашона баён мекунанд ва мешинем масалан гап мезанем. ман як лаб ҳамаи комментариҳои обсуждат намекунам. комментариҳое ки савол ҳастанд, фикру ақидаҳошона гуфтагӣ ҳастанд, ман ҳавае масалан шида гап мезанам ки мана фалони ихел гуфтад, фалони ухел гуфтад. шахсоне ҳастанд ки комментариҳое намехонанд ё ки шахсоне ҳастанд ки умуман аҳамият наметиҳанд. барои ҳамин хотир ягон вақт ман ҳамун комментариҳо дар видео намемонам ки ман фақат мегӯм ки ҳамин хел одам ҳамин хел гуфта. ва дар бораи ки масалан ман чӣ мегӯм дигаро чӣ фикр мекунанд ки бисёриҳо фикр карданд ки масалан кор гуфтан яъне кор кардани зан, кор буромадани зан бисёр фикр карданд ки масалан аз соати 8 то соати 5 бегоҳа бояд ки кор кунад зан берун буромада. ва бисёриҳо гуфтанд ки масалан шавҳар мо намемонанд ки буромада масалан кор кунем. ҳатман ман ҳозир агар шавҳарам гӯянд ки буроен кор кунен аз соати 8 то соати 5 ман ҳатман кор намекунам, намехоҳам. ман аллакай намехоҳам. вақте ки ман донишҷӯ будам ман ҳавас доштам, ман мехостам ки самолёт паридестай. ман ҳавас доштам, ман мехостам кор кардан. аз соати масалан ҳамон 8 то соати 5 мехостам кор кардан. шавҳари ман ҳатман намондан нею вай Россия рафтем ку Россия рафтем ва аз Россия омадам уже намешудак. бо Россия рафтем ва уже 3 сол Россияда гаштам ман ва уже одат кардам. ман маладес ва одат кардам. аллакай ҳозир намехоҳам ки масалан кори давлат бурам. ҳатман агар ки маҷбур шавам тез мани одама ман сир кардисам намерад хонаш хоравад. тез ҷога тез ку ҷанг кунамта ҷанг кунамта сиёвуш ҳозир меғалти тез ку. анаме хел дӯстони азиз ва ҳатман хеле кор да на ҳамаи мардҳо розӣ мешаванд ки масалан буромада кӯчада кор кунанд, кори давлат кунанд гуфта.
نه همه روزی می شود و زنهایی که من باور دارم که بسیار از زنهایی هستند که مجبور برآمده 8 تا 5 کار میکنند که آن زنهایی که 8 تا 5 برآمده کار میکنند و با شوهراشون نیست برآمده کار میکنند شوهر میبیاد خانه میگوید کنی اوقات کنی لباسی شتگی من کودکوی تربیه کردی نکردی و زن مجبور میشد که 8 تا 5 کار کنند با بیاد کارباری خانه کنند خوراک پز کودکوی نگاه کنند مجبور می شود و من باور دارم که نه همه زنهای خیلی میخواهند که برآمده از سر تا شب در کوچه کار کنند و با آمده با خانهشون در کار کنند کودکاشون و یا نیز میخواهند که خانه در به حضور کودکاشون تربیه کنند کارباری خانهشون کنند پخت و پزی خانهشون کنند و شوهرشون نگاه و بینشون کنند مثلا پروداکت بیارن امون چی میگوین کار کنند عموما گویم و من بسیارتر طرفداری آن بودم که مثلا خانه در شیشته کار کنی نه اینکه کوچه در برآمده کار کنی من همی خانه در شیشته انمون فابرلیک و دیگرش یا که هنر پخت و پز هسته بسیار هازی هم خیلی پخت و پزای تورت و سامبوسه و سلاتای هم خیلی فسان میکنن آدم خانه ده همون چیز میرن ای بزرگ خرید میکنن میبیارن خانه ده همون چیز تیار میکنن و همون آدمی خریدار مثلا تاکسی ده پر تاکسی ده دستافکا میگن پلوش میتن میبرن همون خانهشون ده میتین انا هم خیلی هازی به حدم خیلی بسیار شدگی هسته و سامبوسه ها و سالاتو خیلی میکنن و من با و تورت و دیگه اول بود نه که هازی با هم خیلی چیزا و من همه چیزا تیار میکنن هنر داشته باشن اگر تیار میکنن وای میکنن چی میگوین میفروشن خانه داشته یا که من این وای میجه چسبونی زنها خانه ده میجه میچسبونن میرن یاد میگیرن و سرتیفیکات میگیرن و خانه داشته زکاس قبول میکنن خانه داشته همون کارشون میکنن من نمی خیلی کارایی گفتم یا که مثلا ما دوزندگی خیلی نه هر کس دوزندگی طاقت کرده میتونه تو نه که با هازی با بافندگی بیاد کروچاکتی میبافن و سومکچه میبافن و ایگروشکا میبافن و میفروشن هر یک وای سومکچه و هر یک ایگروشکا و نرخش میبینی که عجایبات سمبولی روسیه ده همین بافتن و هم خیلی چیزا بیاد وای هسته چی میگن بسیار هسته و هم خواندنش نیز ارزان هسته محصولاتش نیز ارزان هسته لیکن همون کوکلا و همون سومکچه و همون چیزا بهت قیمت هسته نرخش یوتیوب درایکو و چی میگن خیلی همون کوکلا ساختن و همون سومکه بافتن ویدیو میلیون تا هسته هم خیلی نه که تاجیکستان دا من چقدر گفتم من میخواستم من کروچاکتی بافتن لیکن تاجیکستان دا نیسته همون بافتن هم خیلی سومکچه بافی و هم خیلی ایگروشکا بافی نیسته و با زبان ها هستند که مثلا اگر که زبان دانی ده همون خانه ششته через اینترنت درس میتین آدم من یک تا دخترکی تاجیکا میدادم که در ترکیه زندگی میکنه شوهرش کتی و همون ترکیه ده و آدم ها ده через و چی میگن کامپیوتر درس زبانی ترکی درس میتین اگر که مثلا زبانی انگلیسی و دیگر دانی اگر میتونی که مثلا درس تی انا خیلی با اگر که گوی کار و دیگه مثلا اینترنت داشته من اسمم شیکو فالون و اینو و پور هسته دوستانی عزیز پور هسته خیلی که گفتم فقط خواهش در کن من همه همین چیزای گویم دوستانی عزیز همش وقتی که رسیده بودم اینترنت چه کار کردن در کن چی کار کردن در کن چی همش وقتی که رسیده بودم همه خواندگی دیدگی همه چیزش گویم پرایر کرده برآمدگی هستم و هم آخرش هم یوتیوب دا اومده و کدوم انا خیلی دوستانی عزیز به حد بسیار گپ زدم خیلی این گپای من حالی تا آخر نیسته انا خیلی خیر دوستانی عزیز در پناه خدا باشین همیشه خودتون احتیاط کنین و هر یک انسانی که کار میکند پلی حلال میگیرد ولی کم هم باشد خدا جان برکش دید من همه وقت میگم که همین پول باشد دست من باشد اما دستم برکت داشته باشد برای همین دوستانی عزیز شوهر شما یا که شما کسی کار میکنین مهنت میکنین پلی حلال میگیرین
الهی با برکه باشد، آش تنتان شود. همیشه خودتون احتیاط کنین، فکری خودتون از زندگیتون فرزندتون کنین. خیر، تا دیدار آینده در پناه خدا باشین.